ман ҳоло ба ин ҷо омадаю ба кӯҳ нигариста мехоҳам ки ин фатҳи охирин қулла дар ҳаётам набошад. ин кӯҳест ки на ба ҳар кас имкони фатҳ карданашро медиҳад ва тавре медонем ба хотири фатҳи ин қуллаи орзуи миллионҳо кӯҳнавардону ҷаҳонгардон ҳазорҳо нафар ҷони худро аз даст додаю имрӯз ҷисмашон ҳамчун нишона аз эверести асрорангез пойбарҷо мондааст. эверест фатҳи боми ҷаҳон. фатҳи қуллаи эверест аз пойтахти Непал шаҳри Катманду оғоз мешавад. дар ин ҷо шумо бояд барои фатҳи қуллаи эверест иҷозат бигиред. аз он ҷо тавассути чархбол ба нуқтаи оғози хатсайри фатҳи эверест омадан зарур аст ки луклу ном дорад ва ҳамин тавр хатсайри пиёдагардии кӯҳӣ ба пойгоҳи асосии кӯҳнавардии эверест ки дар баландии 5364 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад бо мақсади мутобиқшавӣ 9-10 шабонарӯз идома меёбад. дар маҷмӯъ барои мутобиқшавӣ ва фатҳи қуллаи эверест аз 1.5 то 3 моҳ вақт лозим аст. ба андешаи ман ва на танҳо ба андешаи тамоми онҳое ки фатҳи қуллаи эверест барояшон имконият даст додааст, аз ҳама қисмати мушкил ин минтақаи аввали баромадан ба қулла бо номи Кхумбу аст. гап сари он аст ки пиряхҳои Кхумбу ҳамеша дар ҳаракат қарор доранд ва аз ин рӯ ин ҷо шумо тарқишҳои аз ҳама бузурги пиряхҳоро мушоҳида карда метавонед. дар баландии 5500 метр тақдири шумо аз ҳаракати ин пирях сахт вобаста аст. дар ин ҷо гурӯҳи махсуси наҷотдиҳандагон ва нозирони хатсайр фаъолият мекунанд, зеро ҳамарӯза масири хатсайр вобаста ба ҳаракати пиряхҳо ва тарқишҳои васеъшуда тағйир меёбад ва зарур аст нардбонҳо ва бандҳои эҳтиётиро аз сари нав санҷанд. ин ҷо 18 апрели соли 2014 дар натиҷаи фурурафтани пирях 16 нафар кӯҳнавард ба ҳалокат расида, 9 нафари дигар захмӣ шуданд. дар ин ҷо шумо истода ба назаратон чунин менамояд ки гӯё эверест пурра аз барфу пирях иборат бошад. мо ҳамин тавр ниҳоят ба пойгоҳи якуми кӯҳнавардии эверест ки дар баландии 6100 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад расидем. то ба ин ҷо омадан аз пойгоҳи асосӣ ба мо 8.5 соат вақт лозим шуд. ин вақт барои баромадан ба қулла маъмулист. мо дар хаймаҳо ҷой гирифтем. ҳо ана он ҷо ошхона аст. эҳсосот ҳоло хуб аст. бояд гуфт ки дар пойгоҳи якум ва дуюм ошхона мавҷуд аст ва сатҳи буду бош низ дар ин ҷо беҳтар мебошад. дар ин ҷо нафарони хизматрасон мавсимӣ кор мекунанд ва мунтазам иваз мешаванд, зеро тамоми сол зиндагӣ кардан дар баландии 6000 метр зиёдтар аз сатҳи баҳр ба саломатӣ зарар дорад. ба минтақаи асосии кӯҳнавардии олам табдил ёфтани кӯҳи эверест боис шудаю ин ҷо шароити будубош то ҳадди имкон муҳайё гардидааст. барои мутобиқшавӣ дар пойгоҳи якум 2 шабона рӯз монда боз ба пойгоҳи асосӣ баргаштем.
дар ин ҷо мо бо гурӯҳи дигари кӯҳнавардоне ки мебояд ҳамроҳи мо эверестро фатҳ кунанд вохӯрдем ки нисбати мо зиёдтар кӯҳҳоро фатҳ карда буданд ва таҷрибаи бисёртаре доштанд. мувофиқи нақша акнун мо бояд чанд рӯзи дигар дар поён монда бо минтақа ошно шавем. якум саёҳати кӯҳие ки мо дар ин ҷо доштем маълум буд роҳи ояндаи фатҳи қулъа осон нест. тамоми вуҷудамон гӯё зинда шуда акнун барои ба қулъа баромадан омодагӣ мегирифт. он ҷо баромада мо шоҳиди манзараҳои хеле зебои минтақаи эверест шудем. боду ҳаво низ барои мушоҳидаи манзараҳо хеле мусоид буд. бале ҳо ана он кӯҳи амадаблам аст. кӣ гуфт инро? ман. офарин. хатсайри кӯҳи мо барои мутобиқшавӣ ва шиносоӣ бо минтақа хеле хуб буд. аллакай аз ин ҷо сар карда роҳбалад бо қиссаҳои худ моро барои душвориҳои дар пеш истода ҳангоми баромадан ба қуллаи эверест омода мекард. ин барои мо аз ҳар ҷиҳат хуб буд. албатта бояд бигӯям ки саёҳати кӯҳнавардӣ баръакси худи кӯҳи эверест нисбатан рангоранг аст, чун атроф ҳама сарсабзу хӯрам мебошад. дар ҳар километри навбатӣ метавонӣ релеф ва манзараҳои гуногунро бубинӣ. аммо ҳангоми фатҳи қулъа баъзан аз зиёд нигоҳ кардан ба барфу пирях дилгир мешавед ва сафедии зиёди барф чашматонро мебарад. дар ин ҷо бошад ҳамаш дигаргуна аст. ҳар маротибаи танаффус саратро мебардорию манзараҳои атрофатро дида нафас рост мекунӣ. хеле лаззатбахш астин ва мехоҳӣ боз ҳам оҳистатар роҳ рафта зиёдтар тамошо кунӣ, зеро ба ғайр аз табиати зебо ин ҷо моро ҳар гуна ҳайвонҳои ромшуда ҳамроҳӣ мекарданд ки барои мо сокинони шаҳрҳои бузург ин хеле аҷиб аст. ман ростӣ дар бораи ин саёҳат 2 сол боз фикр мекардам. маълумоту хабарҳоро мехондам, аксу наворҳоро тамошо мекардам. аммо бояд бигӯям ки вақте шумо аллакай дар ҳамин кӯҳ ҳастед ин тамоман эҳсосоти дигар аст. дар баробари он ки ин ҷо ин қадар зебо аст, боз орзуи ман ҳам ҳаст. лаҳзае шуд ки ман беихтиёр ба худ савол додам. инак орзуи ман амалӣ шуд. давомаш чӣ? зеро ман дар ҳақиқат ҳам ҳатто будан дар поёни ин кӯҳро орзу мекардам ва он аллакай амалӣ шуда буд. шумо лаҳзаи амалишавӣ орзуҳоро сабт мекунед. ман расидам. ниҳоят ман расидам. ин қадар душвор буд. ором бош, ҳамааш хуб аст. ин орзуи ман буд ва ман ниҳоят омадам. пас қан зан. офарин. бачаҳо, ман шуморо табрик мекунам. орзуи ҳамагон амалӣ шуд. мо инро тавонистем. албатта як худ расидан ба пойгоҳи якуми кӯҳнавардии эверест барои бисёриҳо орзуи деринтизор аст. мо шаб дар ин пойгоҳ истода барои баромадани асосии худ ба кӯҳ омодагӣ мегирифтем. субҳи барвақт ҳанӯз офтоб набаромада мо ба роҳ баромадем. ҳоло бошад мо ба пойгоҳи дуюми кӯҳнавардии эверест ки дар баландии 6500 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад омадем. ин ҷо хӯрок хӯрдем. ана ин ҷуздони ман аст. ҷуздони ман оҳиста оҳиста бузургтар шуда истодааст. ин маротиба дар дохилаш ба ғайр аз лавозимоти зарурӣ боз 4 баллони захираи оксиген мавҷуд аст, зеро чунин медонем дар баландии зиёда аз 7000 метр аз сатҳи баҳр нафаскашӣ то рафт душвор мешавад. оксиген дар чунин баландиҳо нисбатан кам аст. барои ҳамин ҳам барои баромадан ба қуллаҳои баландиашон зиёдтар аз 7-8000 метр аз сатҳи баҳр гирифтани баллони оксигенӣ ҳатмӣ мебошад.
ҳоло ҳаво барфӣ ва туман аст. албатта то ба ин ҷо расидан мо дар пойгоҳи асосӣ дар бораи тарзи дурусти истифодабарии баллонҳои захираи оксиген дарсҳои махсус хонда будем ва ҳоло бошад мебоист ки донишҳои назариявиамонро дар амал татбиқ намоем. шарти асосии истифодабарии баллонҳои захираи оксиген ин самаронокӣ мебошад. мо ҳар кадом бо худ ду ниқобӣ гирифта будем, зеро дар боло аз хунукии зиёд ях карданашон мумкин аст ва дар ин ҳолат аз ниқоби эҳтиётӣ истифода хоҳем бурд. мо аз пойгоҳи дуюм ба пойгоҳи сеюми кӯҳнавардии Эверест дар боду ҳавои вазнини сербориши барф ба роҳ баромадем. ҳоло қариби вақти офтобшин аст. нигоҳ кунед ки аз ин ҷо чӣ гуна манзараи нотакроре ба ғуруби офтоб паси кӯҳҳои барфпӯш кушода мешавад. дар пойгоҳи сеюм ба мисли пойгоҳи асосӣ ва якуму дуюм шароити будубош каме вазнинтар аст. ин ҷо аллакай мо аз хизматрасонии ошпазу ошхона маҳрум мешавем. худи ҷойгиршавии пойгоҳи сеюм дар макони нобоб аст ва хаймаҳо низ дар як нишебии кӯҳ зада шудаанд. албатта ин ҷо дар ин баландӣ дигар ҳамворӣ нест. ин ҷо маконест ки бояд ҳама худ хизматрасонӣ кунанд. масалан яке ошпаз мешавад. ҳарчанд дар ин баландӣ ва хунукию шамол ҳатто обҷӯшондан ҳам душвор аст. пойгоҳи сеюм дар баландии 7050 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад ва маҳз аз ҳамин ҷо бояд мо мувофиқи қоида ва ҳифзи саломатӣ баллонҳои захираи оксигенро ба кор барем. агар танбашавӣ дар шаҳрҳои бузург барои сокинону меҳмонон маъмулӣ бошад, пас ин падида дар кӯҳҳо дар баландии зиёда аз 7000 метр аз сатҳи баҳр барои кӯҳнавардон низ маъмулист. гап сари он аст ки ҳама бояд аз як банди эҳтиётӣ истифода баранд ва дар ин сурат ки гурӯҳи мо каме пешдастӣ карда ба гурӯҳи дигари кӯҳнавардон расидем, зарур аст қадам ба қадам оҳиста оҳиста пеш равем. пойгоҳи чоруми кӯҳнавардии Эверест дар баландии қариб 8000 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад ва мо шаб ба ин ҷо расидем. бале, ва ҳайрон нашавед, дар ин баландӣ ҳатто хоб кардан даруни хайма низ бо ниқоб ва баллони захираи оксиген сурат мегирад. ҳоло бо ин қадар лавозимот дар хайма 3 нафар хобидаем. дар берун шамоли сахт мевазад, ҳарчанд пешгӯӣ дар бораи вазъи ҳаво дигар буд. ҳама бошандагони пойгоҳи чорум вақти муносибро интизор ҳастанд то роҳи худро идома диҳанд, аммо ҳанӯз бо сабаби ин гуна ҳаво касе ҷуръат намекунад ки ба берун барояд. дар ин гуна шамоли сахт роҳ рафтан дар кӯҳ бо нишебии зиёд хеле хатарнок аст. бо ин сабаб мо хеле дертар соати 5 субҳ ба роҳ баромадем, ҳарчанд мебоист ки соати 3 аллакай ин ҷо бошем. ҳоло вазъи ҳаво хеле хуб аст. ман намехоҳам ки дигар дар бораи ҳавои хуб гап занам, чун боз чашм нарасад. аммо ба ҳар сурат ҳаво оҳиста оҳиста то рафт нохуб мешуд. аҳли гурӯҳро ман рӯҳбаланд мекардам ки мо ҳатман қулларо фатҳ мекунем. ҳарчанд ҳолати муқаррарӣ набуд, чун роҳи мо ва худи қулла низ муқаррарӣ нест ва метавонад ҳар як қарори нодуруст моро ба вартаи ҳалокат бобарад. ҳарчанд мо ба фатҳи қулла наздик шудаю хеле хурсанд будем, аммо ҳавои нохуб гӯё иродаи моро месанҷида бошад ки ҳеҷ намехост мо ба устуворӣ ба пеш ҳаракат кунем. аз пойгоҳи базавӣ ба мо тавсия доданд ки вазъи ҳаво нохуб асту ҳанӯз ҳодисае рух надода, мо бояд баргардем. ман нағз медонистам ки агар гурӯҳро ҳозир ба ақиб гардонам, онҳо дилшикаста мешаванд ва дигар бора ҳеҷ гоҳ ба фатҳи қуллаи Эверест ҷуръат намекунанд. дар муддати тай кардани минтақаи айвон то ба хилари степ бо ратсия мешунидем ки тамоми гурӯҳи кӯҳнавардон ба ақиб баргаштанд, ғайр аз мо. ҳатто гурӯҳе ки пешопеши мо мерафт, онҳо низ аз кӯҳ фаромаданд, ҳарчанд то фатҳи қулла ҳамагӣ 400 метри дигар баромадан лозим буд. тамоми он ривояту қиссаҳое ки мо дар бораи фатҳи қуллаи Эверест шунида будем, ҳоло ягон тояш бо вазъияти мо монанд набуд. ҳама аҳли гурӯҳи мо дар баробари иродаи қавӣ инчунин дастгири ҳамдигар буданд. инак мо бо иродаи қавӣ ва ғурур бо сари баланд ягона гурӯҳи кӯҳнавардоне будем ки тани танҳо қуллаи баландтарини дунё Эверестро фатҳ мекардем. чанде аз ҳамроҳонамон ки мисли ман орзуи ҳаётияшон буд ба фатҳи қулла дастёб шуданд, шояд аз ман иродаи мустаҳкамтар доштанд ки таваккал карда таслим шудан намехостанд. ҳоло фикр мекунам ки агар ҳамроҳони ман он вақт барои баромадан пофишорӣ намекарданд, ман аниқ пас мегаштам.
хушбахтона дар ниҳоят гурӯҳи мо аз худ мардонагию қаҳрамонӣ нишон дод. ман аз аввал ба ҳамроҳон гуфта будам ки бояд мо ҳама дар муттаҳидӣ шери жаён бошем. хушбахтии бузург аст ки қуллаи чун Эверест бо баландии 8848 метр аз сатҳи баҳр шуморо ба остонаи худ бо хушӣ қабул кунад ва ҳаёти дубора ёфтан ин ҷо онест ки Эверест меҳмонҳояшро сиҳату саломат боз гусел намояд. дар он ҳолат ҳама вазъият дигаргуна ҷараён мегирад. ҳатто организматон ва фикру хаёлатон низ дигаргуна фаъолият мекунанд. ин ҳолатест ки дигар вазъият вобастаи шумо нест, балки шумо пойбанди вазъиятед. ин ҷо шумо мефаҳмед ки ягона роҳи саломат ба хона баргаштан ин боварӣ ба ҳамдигар аст. вақте шумо ба Эверест аз пойгоҳи якум ё дуюм ё умуман аз дурӣ нигоҳ мекунед, як кӯҳи воҳимаангези бениҳоят бузургро мебинед ва шумо беихтиёр фикр мекунед ки баромадан ба ин кӯҳ тамоман ғайриимкон аст. аммо дар натиҷаи қадамҳои хурдхурдӣ пур аз орзуву армон ва рӯҳияю иродаи қавӣ қадам ба қадам ба нуқтаи баландтарини орзуҳоятон ба фатҳи қуллаи Эверест мушарраф мегардед ва ниҳоят он ҷо истода як чизи хеле оддӣ ва дар айни замон бисёр ҳам муҳимро мефаҳмед ки ҳама кор имконпазир аст. албатта беихтиёр бо ҳамин ҳикмат ба зиндагии худатон назар мекунед ва акнун медонед ки дар асл тамоми корҳо барои инсон имконпазиранд. инак зиндагӣ дар назаратон на як роҳи пурпечутоби пурсад аст, балки ҳоло тамоми монеаҳо фатҳшавандаанд.